ҷасади Садоқат Давлатоваи 24 сола дар ҳавлие ки сел онро валангор кардааст. Сел дар ҳоле инҷоро зад ки ҳама машғули кор буданд дар ҷамоати Бӯстонсарои Чорбоғи-2 деҳаи Ромити шаҳри Ваҳдат. Падарарӯси Садоқат мегӯяд, 2 кӯдак бемодар монданд. Сел омадест, ҳеҷ хотирам ҷамъ киҷам нест. Сел омадест ҳамиҷа. Як 100 дарзи шоха, ҳама хадранами хизанам кашидам, дамиҷа мондестам. Қаддати хидован ҳамиҷа гиринбас шуд. Мехе зад мадатанами, мехе бурдма. Стари дакуни стари занба. Занам ҳамихе удар задай. Да боле берем, да боле чизай. Боле шохода. Хайр рафтем ну чокарик дам хайр. Гуфтам кани Садоқат. Ҳозиражам як кас маълум шудаги 2 кӯдаки дигар. ҳанӯз маълум нест чанд кас ба ҳалокат расиданд, вале дида мешавад дар ин ҷамоат даҳҳо роҳу манзил вайрон шуданд. 40 та зиёдтанд. Зарар дидагиаш. Хайн нест ина на оба на света ина ҳамас линёр задагиа свето високи задагиа. Мардум беоба акн намедонам роҳ надорем дигар. ҷамоати Бӯстонсарои Чорбоғи-2 ягона макон дар Омид нест ки борони шаби 27-28 август тахриб кардааст. Ҷамолиддин Аҳмадов, посбони коргоҳи хиштии ҷамоати Чуянгарон, мегӯяд, ин субҳ шоҳиди аз зери обулой баровардани 4 ҷасади дигар шудааст. Ман ҳам мошина келави роҳ да ҳамон канда бировардем, тавар қати лон қати, якта мурда бировардем, якта зинда, я занак зинда гуфтанд ки балнисада гузашта. 2 таи дига саҳари айна иҷа ёфтем. ба гузориши Кумитаи ҳолатҳои фавқулода селу обхезӣ ба 9 шаҳру ноҳияи кишвар осеб расониданд. Расман аз ҳалокати 13 нафар гузориш шудааст, вале эҳтимол меравад ин шумора бештар бошад. ҳукумат гуфтааст ки ғами осебдидагонро мехӯрад. раиси ҷумҳури Тоҷикистон ба оилаҳое ки наздиконашон талаф шуданд ҳамдардӣ баён кардааст.